якамои 11 ба 14 Pro иваз кардагиай. Агар дар телефони худат боварӣ дошта бошӣ, пас телефонта бигир рост магазини Realphone биё. 11 дошта бошӣ, метавонӣ ки 13 бигирӣ. 13 дошта бошӣ, метавонӣ ки 15 бигирӣ, метавонӣ ки телефонта трейдинг кунӣ. Якамон iPhone 11 шо овардагиай. Худо хоҳад ака кадом модел вибр кардан шумо? 13 Pro? 14 Pro ҳа? Якамои 11 ба 14 Pro иваз кардагиай. Нарх наво чӣ хела яка магазини Realphone да? Паст ё баланд? Нормальный? Гам нест ака. Рӯзои нағзда истифода кунӣ. Якамон телефони iPhone 14 Pro ра вибр кардан. Телефонҳо ҳам беӯ ҳастай, ҳам навш ҳастай. Телефонҳои беӯ бошад, васаноли нестанд, ҳамашон оригиналанд. Состоянияшон боша состояни идеален дар ходан, хеле сарапина, парапинам надоранд. Дошта бошанд, кам доранд. Если что, нархҳои телефонҳои iPhone-ои беӯ дар магазини Realphone ай 17990 рубл сар мешавад. Любой намуди iPhone-ои беӯ ва намуди телефонҳои нав ҳама намудаш ҳастай. Метавонӣ ки дар рақами будаи крамдагӣ занг занӣ ва заказ кунӣ. Подписчикои Realphone чӣ гуфтанд яка? Биям бихарам. Сена соза. Ҳар рӯз телефонҳои миад. Нав. Нав не яка беӯ. Беӯ ҳам ёмкустошон чиёшо аккумулятори зур. Гам нест ака, рӯзои нағзда истифода кунӣ.